8 мисра фристайл ё 8 мисра ғарибӣ бо ҳамроҳи Шон МС бо телефон. Алло. Бухон акаҷон 4 мисра ғарибӣ бухон ака. Ғарибӣ? О ака 4 мисра ғарибӣ ака шабоз. Мо ғариб шидем, мо имрӯздорем ватан. Ай хар. Хар чӣ хеле воздор? Баҳ номи Аллоҳ. Баралик занг зада бугӯ ки ман гараи шумот мебинам. Бозам нигоҳи ту дар ёдам, лек ман намекунам фарёдат. агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро зиёд кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбеҳ ё хароб кардан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ соф савдо кӯмак мекунанд. Доставка ба Москва ва Санкт-Петербург ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери наво ва рӯи экран. барномаи шартае немара Аҳмад гуфт акуна ки бахти тамошош накардам буд. Гуфт барнома чӣ гуфтам барнома маву ту гуфтам. Гуфт мумкин барномаи шарт боша гуфт. Гуфтам намедонам короче. Салом алейкум бачака, салом алейкум подписчикои канали Тоҷикон Груп. Имрӯза барномаи мо 10 шарт ва дар меҳмонии барномаи мо кеш. Дуруст гуфтам? Бале. Хушомадед ака дар барномаи мо ва раҳмат ки барномаи моро қадр кардем ва омадем иштирок кардем. Сад гузара. барномаи моро шагин тамошо кардем? Не ба худо. Серьёзно тамошо накардам. Асад чанд барномаот наки барнома не аму сиёмкот тамошо кардагим, то што ба худо барномаот тамошо накардам уже гури. Хайр ҷавонӣ то мо мефаҳмонем барномаи мо 18 шарти иборатай ва чихе ки дар пешон қисчо ҳастай дидесем дар ҳар якташ шарте ҳуй мекунем баланд мехонем ва иҷро мекунем ва нокута намонем ки ҳар яктаи 20 сомон местанд. Чихе ма 20 сомон метаем? агар қадамиша натем 20 сомон метии. Қадамиша бурам 20 сомон шумо метаем? Ма любой чамрам 20 60 80. Серьёзно? Не, серьёзно. Не ки ҳозир рости гапи на пеши тамошобинон намегем, дали чӣ надорем шумо. Сони? Ма фаҳм. Китобча да? Китобчаи хайриявӣ. ва ҷада се саволи дигар мешавад, баъд барномаро сар мекунем. Якум саволи мо ҳамеяе ки якумин репе ки шумо мисол хондем кадом реп буд? ва соҳиб чанд буд? Якум репам короче брат, номаша намедонам рустига, ба худо номаш номи реп дар ёдам нест. Қатъи соли 2011 бигем да, соли 2011 буд. Қатъи Омон Ҷонс агар фаҳмида бошед, қатъи Омон Ҷонсу Шедия братан буд, ӯ бас кардаги ҳамчен. Қатъи ҳамво хонда будем. Ма аввало реп мехондам, а так бигирем пештарам просто хонада компютер хеле завқи реп буд. Ҳатто то ки ҳам бародаро дига сухан кардан, мақсад қатъи ҳамво якум бор припев хондам русига, припев хондам, ба дига ҳам хеле дальше припев хондам рафтам, а так ман куплети реп мехондам. соли 2014 буд. Якум репам 2011 баъди ӯ ҷадидон соли 2012-13 рафтам мисол қатъи Фурик Шон, накаи Элен, накаи Шаҳбоз, Шон МС қатъи будам. уҷада серьёз набудам, барое ки раҳмати Ҷовид Папса мехонд, так ма чихе бигӯям чиса бародар будам, қатъишон намехондам. Ба айтим да 2015 сол ҳами конкретни сараш камда. беҳтарин саволи дуюми мо ҳамеяе ки пештавии кеш бози систае. Хай аз сабабе ки брат чихе бигӯм та мешава иншалло, просто мо камтарак ами чихе бигӯм камтарак кору бор қатъи овора будем. Ҳам проект дорем, ҳам проектҳоам буд шава насиб баъди батли рейкл якум да қатъи Карлеон батл дора. Насиб карда боша баъди батли о дига пешравӣ бо сар мешава. План дар ҳастаи русигап чанд барнома мекунем, мисол мақсад беғарзи трекҳои нав, беғарзи реп чанд барнома мекунем. Хай бо мебинем клипҳои тенҷ мекунем, гуфтигапҳо репҳои тенҷ мекунем. Пешравиҳои ай пешай я ду план қатъи якаи Шаҳбоз дорем, иншаалло тенҷи бад мешава. Просто ҳамаша баъди якум насиб карда боша. Камтарак барои ҳамин рустигап
последнее время кам трек бровайсам, ки то, что трекове ки халқ интизора ухали он не ки насиб мешава. як саволи дигар, охирон савол ҳамае ки барои чӣ мисол мо медонем ки шумо овози конкрет дорем, мисол овози соз дорем, барои чӣ эстрада не именно рэп қабул кардем шумо дахтон? Мақсади гап брат чӣ хел бигум та ма эстрада завқ дорум ака ма намегум ки эстрада не эстрада завқ дорум брат ака намадам мумкин вақти соаташ бия эстрада бихонам просто чӣ хела мисол ози ами рэперам гарани бисёр шудага эстрадник ҳам гарани бисёр шудага мақсад просто чӣ хел бигум як чизи кардан дар кора ки бояд халқ қабул кана мисол ама эстрада дам як чӣ хоне ки халқ қабул кана мисол ва мо мегзарем ба шартҳои барнома. Тамом бу. Audio Jungle. ҳуй кунам Бисмилlah ка ҳо. чӣ Таки баланд мекунем. барекл занг биза бугӯ батл набуро ки ту бой мети шармандамон мекунӣ ваҳ модари реални худо громки дамоно не ки ӯ камтара гапҳои қабе мега хай бародарам сигнал мета барое ки мо қати суҳробро сига хай ай пацани ҷураем ки бисёриҳо безеб хиёл накунанд. Хотите принять? Я бародара хутон диде ина боя бурга занг шузам. Намедум даки ҷоя. Муштари даъватшаванда муваққатан дастнорас аст. Хотите принять? Кия занг занам? Телефони ӯ бе заряд мегашта? Ки айрека? Не бу заряд доштага мирӯ заряд. Не ки чӣ бози киштага? Худиш дида донисам хай кайса. Чӣ медонам пацан хит кайса. Алло. Алло. Трубкара да суҳроб те? Вақдо? Эш казе меомад бурома? Ҳарчӣ. Сей ура. Вақдо ҷон ма харидем. Хайна бародаро дидем занг задам, даже офисам занг задам, меган нестай. Ай ура. Бола шавимона я тараф наемон. Бола шавимонам карочи. Аре сорос мегу путат накунем. Хайна иша бовӣ мекунем. Ай мутаассифона ай бисалом. 30 сония рӯятонро дар об монед. Ази мерам об ё. 30 сония шаки чӣ хелия? Ахе 30 секунд рӯи об да. 1 2 3 4 ам хели? Полнир ма будурорум. Ям рум будура тамом меша вохиан. Тамом ягон чӣ дорем рума хох кунам? Тамом биё. Ма брат 34 минут дар дри об истодам аки 6. 4 минут? О. Серьёзно? Вахдо. Надидай видеоро. Не. Видео Аҳмад аби. Вахдо 34 минут дар дри дишам кайсна. Ва, дами тағора. Мақсад равған пуған лён нест охи. Тамом сат бизар. Риск кайса, амрӯи ма дар риск кайса. Сар мехизам хали тони хали нарак бромда кай шуда. Не ма шукри Аллоҳ. Ҳами аллергия донаги понаги дорум. Бихӯрам не роҳам да пур мешава. А так дига чи аллергия надорам. Ба, ба номи Худо. Ҳисоб мекунем. Мақсад ами рума бояд бидурорам хела. Поли рум бидура бояд. Мақсад и тавақтон майда ами рум медуроя. Пирчоскам ҷазир наша. Минута чӣ хел ҳисоб мекунем баъд? 1 2 Ман оки 30 секунд натонам истода чӣ? ҳисоб мекунем. Ина ҷа диктафон афтеса. Не фаҳмидам. Мақсад 30 секунд истода натонам чӣ? 30 секунд атоем бо боимед. Хеле халка дар кор даҳи кор. 1 2 3. Бидурам. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
Blok gelsen 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kağıt aldır oku tarafta. Bah banam ya Allah. Bıtalata. Баном ихдомадани бароч нашид. Мене бароч нашид серьезно. Дри омеши, неши просто хандам гирифт. Хели сарма хам кам худа пеши. Ба баном я Алло. Бигирен тафолатно. Ба худо просто неудобно барои чи буд сарма хам кардам хандам гирифт. Ба ҳам нафас чихелик шид ки нашида короче. Агар дри ягон басем мешид 1 соат месодам да дриё. Ма брат. Сузаи духа. Ба хотири ки заҳмат кашидам мо ҳисоб мекунем. Омадаш метонистем. Ҳисоб мекунем ва дарш медем. Дальше мекунам. Ба худои шартои шумо пастем да. ҳарчи ба худои тақдири баландӣ кан. Оё шуморо дар ягон тӯи маърака аз саҳна пеш кардаанд ё не пурра маълумот диҳед? Нашод ака ҳамин ҳолат рӯси гап дига ҷо шидагӣ неста, ина ки давраи мактаб хонда шидагӣ маълима доштем, рӯси гап фамилияи маълима дар ёдам нест, худо раҳматш кунад. Синфи 10 хато накунам ё 11 пишти мактабамон хонаи як ака буд, ошинаҳора короче саҳар қати чихелак саҳархонем. Рафтем короче ошинаҳора штагем сагарагала ош зарисем, ма сардори синфам короче сардори синфам я 4-5 бачаам синфам қатиман хай ош задесем. Яке дидем ки ба худо ами нав ош овардан, нав сараш кем ки нав хали маълима хали омад химчак да дастиш ба худо. Фаҳмиди? Ма дидум хали ош саҳ хестам хали дашти бачаҳоро химчак шапа кард ба номи худо дига багрез ба худо. О ай сари ош ҳама диго дора хандеста ҳамун чен ами ай хотир наебра рӯсига. Хай ошинаҳор қишлоқ да чи хела хабарам накунад рафтам мегирӣ ту ғуре. Хайёӣ мекунемш. 8 мисра треки орум орума бухон живой. Овозам камтар гирифтага мада мехонам. иқдоми нав ай спонсори мо Parimatch. Дар ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кӣ дар 50 сомон ставка кӣ дар дилхоҳбозӣ ва ҳар ҳафта дар розыгриши дастмонаки замонавӣ, наушникҳои беспроводной ва шоҳ ҷоиза Samsung A71 иштирок кӯ. Заряжай на лето с Parimatch. Бозам нигоҳи ту дар ёдам, лек ман намекунам фарёдат, зи ғамат месӯзаму мемирам, лек ман намекунам фарёдат. Орум орум аз ёди ту мерам, орум орум бе ту мемирам, орум орум рафти аз пешам, орум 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 мемирам, орум орум аз ёди ту мерам, орум орум бе ту мемирам, орум орум рафти аз пешам, орум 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 мемирам. камтарак озо гирисагиёд бохай. Озо беҳтарин зур ва мо ина ваъда мекунем ки як падоби ҳамин ранг ҳамин як клипша як тараф мо бекунем. Иншаллоҳ план дастай главни минусовка гуфти гафо ки падоба ми бисозанаш главни як хай. Ай клубти метонем заказ мекунем. О насиб хай план даста иншаллоҳ оля ми трекча дигай амура каданем хита як мавзино уша бугум палён меша у ба боброя у хати дига кас бурам наки
نه که او تول تیار نیست نه که میبره چیستا خالی گفتی نه او خاصبه که نه او رنگ درست کنه که چیستا بمب کلوبنیک بمب بهترین دالش میریم خیلی هم طرف پالیبوم هم ماشوی کنن در کره کوخی ایده فهم دری باسه نیست خی چهار میسترا ای یگان ترک لین ماستر خونه من که ترک لین ماستر خون شاید نمیدونم اینم یا اندرگراوند شاکی اینمی فقط نمیجاش یا درپری تور گرفتگی چیزا خالی کن ما چون چی میگه اینم قاکش تمام ما دالش نمیدونم موزیک ولی من گوش نمیکنم بخدا دا ما گوش کنم سریوز نمیگم بازیات میدونم بخدا گوش نمیکنم موزیک ولی خیلی ندونستم برای که گوش نمیکنم ناتوری خیلی چیزی گوش میکنیم باشه مقصد در دیگه کس باشه یا بالون بکنیم خیلی اگه میسیار شده میریم نکنیم انشاءالله آوازی سه نمود حیوان کنه سگ پیشک خار سگ پیشک خار ای پیشک سگ نیم ای پیشک ای پیشک ای سگ نه خیلی با صدا بتده ای خار خار چه خیلی باز داشت خیلی شاید کن ما خار باز شما می دا پتسنگ گوش خیلی کنه خیلی بازی خار باشه ای خار دیگه برزخار میشه короче дальше این سوال شما وقتا هاش میسیرد هم واسه تجربه بخون زبان تا دبینید برسون زبان ما دبینیم رسونده نمیتون براتان نمیشه برای که زبان ما دروز نیست میشه که بینیم خام کن زبان ما برسونه رسید خیلی دسته بگیو برسون نمیشه او خیلی بخوال نمیشه وقتا او خیلی اگه هم بینید دروز میره ممکن برسه دارید دیگه واسه تا سه دونه دیگه باشه در لیغماسرات بخون در لیغماسرات بخون کاروچی کاروچ زبان در بینید رسونده دارم برای که اگه بینید دروز باشه ممکن برسانه که براتان بینیم های قبل در دل غم و حسرت میروم من از کنارت آدم بیشکستم خزون گشت باغ و بهارت گر میتوانی تو بخشی مرا بستن با دیگر رشته بختی مرا گر میتوانی تو بخشی مرا بستن با دیگر رشته بختی مرا کاروچ هم خدورات گاب نیست باید دل شوی نه که دل شده اینجا کمشه خط زدگیم با احمد لکسوس زنگ زدن نرخی تربوز و خربوز را پرسید چه زنگ شنیدیم زنگ زد پسش کن همین رو تربوز خیلی چند اسمه چخیره الو احمد نبار трубка да ама аптека ама توی جان چوکادی احمد چنه؟ همین تربوز شانس باشه قطی خربوزه دستونی دوازداسın. Anladın mı? Çuva? Просто. Dasın dolzasın? Maalesef. Ama Eroca bu kim o tarbız? Furuş neyse moto çıkan grup neyse ki tarbız bu fuşu.
Харбуз фаҳмидем, дальше мерем. дальше мерем нахи ягон кас дигар. Ба Ралик занг зада бугу ки ма гарани шумуд мебинам. Ман номера Ралика намедонам. Ман асан охариш бугу Ралика. Дар додара хафа мешава. Бема номера Ралика худам надонам шӯхӣ кардам. мухлисои Ралик хафа нашаванд. Ралик додараю хаки тоҷикон групп از منطقه شبکه فعالیت قرار دارد. ҳарчи да чанд секунд ждат кардем шаки занг назана хай. Ина 25 секунд ждат мекунем. майла 25 секунд ждат мекунем. мақсад яки занг зад бачаҳо мухлисои Ралик додараам ато медонем. мақсад уважата мекунам, уважаташ мекунам. хай ки барнома ё маҷбур ки ранги дрейкл да чи барнома када мега ки мега садои умед биё мара бохо мега пристойз када. не барноматон мужик бури тенҷай акма ба худо қасам дига барноматон дагим на қати акай шаҳриё дига шдагим иша вақт найдам мумкин. Азат. не Хай биё. соат 12:32 охира диг мумкин хай ховай бачаи занг дорад. Бачаи занг дорад? не ю асалте занг дорад мумкин хай занг гирифта боша ҳеч кара фарёд накарда боша. ин савола печондаги ягон саволи интересне чи любой намуд печонда. И ду савола ку? Чхе? Амрои шонемси вот амрои шонемси бо телефон аст. Агар 8 мисра фристайл ошиқи 8 мисра ғарибӣ бо 8 мисра фристайл ошиқи 8 мисра ғарибӣ бо амрои шонемси бо телефон. бачако акай Шавоз номерош переатсия дай. Инам оз зангш мезанам. Ха обратно занг мезанам барое ки вақт соатам дера бояд аҷа баробара по-любому занг мезанам. Не ки оз переатсия. Душаки ака бу мисол 4 мисра ҳаме як трек мисол кадом фит кадаги ку. Мисол вай меда шумо идонем 4 мисра шумо фит. Ман нафаҳмидам 4 чӣ хеле кунем? Акай Шавоз бихона 4 мисра ғарибӣ. Мисол вай 4 мисра ҳо ё фристайл ҳар надорад дар бораи ғарибӣ дар чӣ тема ошиқӣ мехона бихона бугӯша хил чиша бизад. Припевша? Агар Ина занг зад. Алло. Да где ака? Контроль. Ака? 4 мисра фристайли ғарибӣ бихона ака. Алло. Бихона ака ҷон 4 мисра ғарибӣ бихона ака. Ғарибӣ? О ака 4 мисра ғарибӣ ака Шавоз. мо ғариб шидем, мо имрӯз дурем ватан. Мора дури бадбасти янгӯё ба банди ҳамда ҳар қадам алам меҷиқа кай мебинам очаҷон ма ёдат кардам оча ма гум кардам мағзи фочама. Гав нест ака ба худо. Ака Шавоз на хадуре придумал мекунам. Бакшима припевша знам. Припевша? ғарибам куҷои модарҷон ғарибам роста хеле та ака Шавоз охири барнома озимем ака ҷон малак ғарибӣ ман бисёр хондагиам не ки дар он памяти ман ягонташ намешинам ман припев 4 мисра ғарибӣ бихонам ака фристайлам ака ман аз ёд ба худо бовар кунед намедонам ғарибӣ ҳамин припева аз ёд менависам хай ғарибам ёд кардам туро модар ман меоям ба ватан интизор бош маро эй модари ҷонам ака ма фристайлер нестам ака хам придумаш чикам охири барномаи ва акаи шаҳрванд мегем силка канал шумо ҳатман мемонем битавонед обуна шавед ва навигароша айпеш ждат кунед ҳама каса габоригар каҷон ҳазор омад ки таклифи мо рад гап нест брат ва барнома чӣ хел буд барноматон рӯси гап тенҷай серьёзна
барноматон та инҷа ки ман шумо бародарен тариф не натури соза мақсад бо далне шида ки хай инсон мисол мара таклиф кардем бо мисол таклиф кунен ака шабоза таклиф кунен одамое ки ака шабоза видео када тамом агане бо далш гуфтасам ки одамое ки хати интересни мисол амедне ки ам одам хати интересни мегзара гуфти гапо ки та инҷа ки ҳар барномаро ака гуфти гапо ки ҳар хе барнома бисёра мисолна бисёр ҷавоб барнома бисёр мекунанд главни барнома бояд интересни бигзара хай главни ай тарафи мухлисо дастгирӣ ки ҳамин бародаро пешравӣ кунанд бо ай барномаи тинҷтар кунанд далнеши ҳамин барномаошона бо далши дига одаморо таклиф кунанд боқӣ зинда бошанд бародаро ки дар карантина ғарибанд иншаалло ли уй мешава бо меоянамашон.